Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Aljamain Sterling пеш аз ҷангвари бебохти Ингуш Мавсар Евлоев барои камарбанди вазни 66 кг ҷангидан мехоҳад. вақте ки ман ба UFC хабар додам ки дар вазни 66 кг баромад кардан мехоҳам, аввалин рақибе ки онҳо ба ман пешниҳод карданд ин Арнолд Ален буд ва ман фикр мекунам ки ин муҳорибаро онҳо ба ман медоданд, аммо мо дигар гуна қарор баровардем ва дар натиҷа Арнолд Ален бо Мавсар Евлоев меҷангад ва ман фикр мекунам ки ин муҳориба ба ман кӯмаки хуб мекунад. агар ки ман Келвин Кеттерро шикаст диҳам ва ғалабаи ман дурахшон бошад ва Алекс Волкановский Илия Топуриро шикаст диҳад, пас фикр мекунам ки ман пеш аз ғолиби муҳорибаи Мавсар ва Ален довталаби асосӣ барои камарбанд мешавам, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунем ки Aljamain Sterling муҳорибаи навбатии худро дар турнири UFC 300 дар вазни 66 кг зидди Келвин Кеттер мегузаронад. пеш аз ин Стерлинг дар вазни 61 кг баромад мекард ва дар вазни 66 кг ин дебют барои ӯ хоҳад шуд. ана Мавсар Евлоев ва Арнолд Ален бошанд рӯзи 21 январ дар турнири UFC 297 меҷанганд. дӯстон, чанд дақиқа пеш маросими вазнкашӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири ACI 168 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки дар ин турнир ду варзигари тоҷик баромад мекунанд, Анис Ёқубов ва Фаридун Одилов. ҳамчунин дар ин турнир бояд ки Осимхон Раҳмонов баромад мекард, аммо дар вақти вазнкамкунӣ саломатии ӯ бад шуд ва ӯ маҷбур шуд ки аз муҳориба даст кашад. мо ба Осимхон саломатӣ хоҳонем. ҳозир бошад дӯстон, биён муҳорибаи рӯбарӯи Фаридун Одилов зидди Михаил Махнаткин ва Анис Ёқубов зидди Иброҳим Шоимовро тамошо мекунем. Ибрахим Шаимов и Анис Якубов уже завтра, дамы и господа. Дамы и господа, Михаил Махнаткин и Фаридун Одилов. дӯстон, турнир пагоҳ баргузор мегардад, яъне рӯзи 24 декабр соати чанд ва дар куҷо ин турнирро тамошо карда мешавад. мо дар телеграм канали худ Паҳлавон TG ҳамаашро мегӯем ва ҳамчунин ссилкаи ин турнирро дар телеграм канали худ мемонем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо Паҳлавон TG обуна шавен. ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепидшуда. менеҷери Ислам Махачев Ризван Магомедов гуфт ки рақиби навбатии Ислам Махачев кӣ шуда метавонад. фикр мекунем ки UFC оиди Леон Эдвардс дигар нақшаҳо доранд, аммо агар ки ӯ саривақт худро барқарор карда тавонад ва UFC ӯро рақиби мо эълон кунанд, пас мо тайёрем. агар ки Леон нашавад, пас Чарлз Оливера ё ин ки Ҷастин Геҷи. барои ман муҳориба зидди Ҷастин Геҷи шавқовартар аст. мо ният дорем ки рӯзи 9 март баромад кунем, аммо ҳозирашда интизорем ки UFC бо ягон рақиб маслиҳат карда тавонанд. агар нашавад, пас дигар саҳнаро интизор мешавем, гуфтааст Магомедов. дӯстон, бояд қайд кард ки рӯзи 9 март турнири UFC 299 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни Шон Омели ва Марлон Вера хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.